ассалому алайкум дӯстони азиз ҳамшаҳрон. дар радио мавҷҳои Америка, радиои самарқандиён хушомадедон дӯстон. мо дар студияи WWDBAM Talk 860 хушомадедон. меҳмонони имрӯзаи мо ҳаким ака, меҳмона шинос мекунед барои радиошунавандагон? дуруду салом ба ҳама радиошунавандагон ва он касоне ки наварон мебинанд. имрӯз мо барномаи сеюм аз студияи 860 AM Филаделфия садои Самарқанд мезидем. хушомадон нури дида тоҷисар. ҳозир аз худи аҳрорҷон ҳастам. дӯстамо омадаги хоҳашон 2 минут ҳозир муаррифӣ мекунанд, кадом мактаб мекунанд, кадом замомат мекунанд, куҷо кор карданд ва кор кайсен. сони бо давом мекунем суҳбатро аз ҳамин аҳрорҷон чанд ҷумла муфтед. дӯстони азиз, мавзӯи радиои имрӯзаи мо ҳозир аҳрорака худашона шинос мекунанд: илм, дониш ва маориф. на ин ки дар Амрико, дар Ӯзбекистону Самарқанд. аҳрорака марҳамат. раҳмат, ташаккур барои таклифатон. ман хеле хурсандам. мулоҳизаҳои худам ба шунавандагон расонда метавонам. ман дар Самарқанд таваллуд шуда, дар шаҳри Кӯҳна мактаби 8 мактаби тоҷикиро хатм карда, баъд дохили университети Самарқанд, факултети математика, баъд аз вай 2 сол баъд ба Москва дигар институт, инженерно-физический институт гузашта, ҳамҷа хатм кардам аз Москва. баъд ҳамин худи Москва диссертатсия номзодӣ нависта, баъд дар Тошканд солҳои зиёд кор кардем дар институти тадқиқоти ядро физика институташ. баъд тақдири замон ҳамин шакл шуд ки мо Америка омадам. Америка омада, худатон медонед, мусофирӣ кори осон не. ҳар коргоҳ худамон зада, лекин ин иштиёқ буд ки хайбар ман касби худамро кор кардам. ин қадар сол хондану меҳнат ва бекор равондан ҳеҷ маъқул набуд, дилба намешид. муддати зиёд кор кофта охирон кор ёфтам. ман ҳозир хеле хурсандам ки зиёда аз 10 сол дар донишгоҳи давлатии Пенсилвания аз физика математика дарс мезанам. хеле хурсандам ки ин солҳои ҷавонӣ ҳар қадар ин мушкилот ҳаст, ин хеле мушкилотро нигоҳ накарда мақсад ба моил ҳаракат карда мақсад ба расидам. хеле хурсанд. ҳаким ака, як худатон ҳамина шарҳ кунед ки ин ҳамин тавр ифтихор ки аз Самарқанди азими моҳон омада дар Амрико дар донишгоҳи давлатӣ аз физика дарс доданд. бале, мо 7 сол инкас кардем, мо шинос ҳастем, мегаштем, инро маҳтарам мекарданд. ин кора ёфтагишон ба ҳар кас омда инҷа бо забони англисӣ дарс дода метавонад, кадом соха набошад. инкас омда ҳамин қисми ноил шуданд ки забонам медонистам, албатта англисе. ифтихори мо ки мо инкаса барои чи инҷа гуфтем ки ҷавоно ба намуна шаванд ки миллати монам масалан инҷа сари омдагишон ба питсаю, уборкаю, камаз шуд, трак мехоҳад дигар бизнесҳо карданд. лекин ҳамеш рафсем боло инноватсиямонам болошо рафтааст. аз акун лаҳзаи вай бояд фарзандои мо хонда ҳамин ҷамъияти Америка даромада гашта кор бо ҳар соҳа, физика, математика, иқтисод, дигар чиз ки оянда ба аз моҳонам одамои калон бурод, сенаторон бурод, депутатҳо бурод, мирои шаҳр бурод ва дигар мутахассисҳо ки вай ниёз доранд ва бегап нафтанд ки дониш талабу бузургӣ омӯз то беҳ нигара рӯз аст аз рӯз. ту агар донишро хонӣ, соҳиби як касбу кор, як шавӣ, агар
هیچ وقت در نمیاد زندگی نقل شد روز بر روز فکر نقل شد همین شما از همین خلاصه کرده جوان ها باید چیکار کنن من عمدن اکنون پدرش مثلا پینچ شدن خونه گفتن دیگر و یا همون جوان ها گفتگی من دکنم نوار های و یا مادی صحبه نکرده که همین صحبه در آمده روان صاحب علم شدن این خیلی مرتبه بزرگ است در جمعیت امریکا همه صحبه کار کنند همه چیز نمی‌تونه درباره همین شما چی گفتن ها دارید با این نوجوانی ما و اون کسانی که میخوان صاحب علم شوند صاحب ابروی شوند من سال از دور سر کنم وقتی که من مکتب میخوندم خدا رحمت پدرم از استاد بودن لیکن آدمی بی‌سواد یک عمر من گفتم پسرم خون که تا که سن سال من برسته وقت دادم مانند من کاری وزنی نکنم اون کس ساخت میکنم استاد این من برای این کاری وزنی نکنم خون یک لوازم به مرتبه به میرسید همین گپشون رو گوش کردم من هیچ بی نوکته فقط خوندم هم خودم شوق داشتم برای خوندن البته بسیاری وقتی جوانش که شوق حاضر زمان دیگر شد حاضر بسیاری خیلی کارهای خوب ماهانی کلان پولی نباشد پول خوب ستاندارد بود آدمی که طلبکار علم هست در اول وقتش خوندن بمیکرد پول کار کردن بنی و حاضر زبان اقتصادی بگویم وقتش اینوستیسی کرده گشتر دور جوانی با بله خلاص بود وقت اینوستیسی کنید یک وقت میبیاد که همون براتون فایدهش برمیگرد اگر حاضر پولی کلان با کار میکنم که نم بد مهنت همه مهنت شرف میکنم لیکن مثلا من از خودم تقاضا میکنم اگر همون پدرم گپشون گوش نمیکردم اون وقت همچنین بعضی همسنفم پولی کلان به مایل شدن نه من حاضر خیلی بایم کاری بد نه اویلا با یوردم لیکن پدرم گفتن خوند نداشت من حاضر وطن هست من با پولی کار کرده در کار نیم حاضر خوندگیر سرمایه گذاری در این هم برای آینده خواهد من اکنون من حاضر من اینجا با اومدم من ازبکستان با دولت کتی چی خیلی بیم گفتم رشد من نفقه با برامده دولت با قرضم داده من از دولت ازبکستان قرضدار نیم مهنت کردم نفقه با برامده بعد امریکا با اومدم اینجا بیم من حاضر من بعدی 10 سال بگیم پنسیونر لیکن حالی هم کار کرده گشتیم اکنون هم میکنم که اگر من همون وقت گپشون رو گوش نمیکردم من حاضر چکاری وزنین کرده میتونم سن سالی من از دستم شکنم من هنرم زیاد لیکن سن سال علاج نمیکرد من از پشت وای هنر رو حاضر روزگارم آباد کنم بابکه من همین یک موضوع من که شدنی که حاضر گفتید شما من مکتب 8 بخوندم منم مکتب 8 ختم کردگی در شهر سمرقند یک تا مکتب با خوندگی بودیم یکی از مکتب‌های با زبان تاجیکی در شهر سمرقند پیشقدم‌ترین بعضی پدر و مادرها فکر میکنن که برای که فرزنداشون عالم کنن یا که یگان کریر کنن کرد البته و یا روسی به خوانندگیشون بله یا که دیگر ملت رو به خوانندگیشون در کار لیکن من حاضر حیاتی شما مثالش مهم و نمونهش ویس است که زبان خودت و زبان تاجیکی به خوانیم همین درجه به میرستی که امریکا به اومده دانشگاه دکترا شده کار کرده میتونستی بله میگم که هر کس بس زبان خود سخن کرده دانستن 100 زبان آسان کرده شاید بگم نکنه یعنی که شما همون زبانی روسی به نخونده هم زبانی مادری خودتون به خونده هم همین درجه برسیده همین پدر و مادر رو به فهمونده دادن یک راهش کنیم با فکرم کدام ساحه باشد علم فن یا کارهای مهندسانه با علم و تکنولوژی وابسته است
албатта ҳозир замонда якчанд забонҳо ҳастанд ки ин таърихан хеле шуданд. Масалан забони англисӣ, забони немисӣ, фронсузӣ, русӣ. ки дар ин забонҳо бисёр мақолаҳои илму фанну технология нависта мешуд. барои фаҳмидан чӣ навигариҳо ҳаст дар дунё, дар мишро якчандта инхели забонҳои донед беҳтар, ё яктеша донед ҳеҷ набошад. лекин ой кадом забон ба шумо таълим мегиред, мактаби тоҷикӣ мехонед ё мактаби русӣ, ӯзбекӣ, англисӣ, баъд чӣ хел гӯям, кадом дараҷа мерасед соҳаи илм ба ин аз забони хондагитон вобаста нест. ин ҳамон касбу кор ба шавқатон бошад. кадом забон ба хондед аҳамияташ нест. барбер ҳамон мақсад ба мерасед. агар хоҳед донишадон бошад забон дониш набошад, метавонед як гап ҳаст ки ҳар хел гуфтан мумкин. Масалан як чизе надонед ин гуноҳ не, донистан нахоҳед гуноҳ. бале барои чӣ ҳозира ҷавонон, мана ҳозир мо дида гаштем дар ҳамин Амрико, ҳамватанони худамоям ҳамчунин ки шавқа илму маорифу фанба накардем. шавқи инҳо трак бибуромада кор кунам, дигар корое кунаму, лекин ки мана ҳамин моҳон фахр мекардагӣ сабҷект мегӯем, ҳамон мавзӯе ки моҳон фахр мекардагӣ чизҳо, ино ҳамеш аз 10 то 15 асра. ҷомӣ, фирдавсӣ, рӯдакӣ, ибни сино ва ғайра. аз гузаштаҳо фақат аз гузаштаҳо фахри мо мондагӣ. ман ҳисоб мекунам ки трагедияи халқи тоҷик моҳон ҳозира замон ба аз гузаштагоя фахраш кади зиндагонӣ кайсем. локин ҳозира замони худа моя рӯдакию, ҷомию, ибни синою ҳастанд ме. ҷоизаи Нобел фахр мекардагӣ 21 асра ибни синою, ҷомию, алхоразмию ғайраҳоя. ё мон ҳамон 10-15 аср кати истода мондагиме. не, ман ҳеҷ вақт наметавонам ки истода мондагӣ, чунки мо ҳозир замон чӣ бошад, ҳозир ҳамчун пештара чӣ хел гӯям, як давлат аз дигар давлат изолясияда нест. рафту биё, раву биё, раҳо кушода осон, солҳои сол дар кор не барои аз як давлат дигар давлатта рафтан. мулоқот миёни давлатҳо, мобайни одамо зиёд. барои ҳамон аз ин чиз мо агар хоҳем баҳра бурда метавонем, агар нахоҳем чӣ хел ки мегӯянд самарқанд аз худатон бинед. барои ҳамон агар аз як чунки ҳама чизҳо дастрас ҳамтун неми. ҳозир ҳатто кӯҳистон бошед, мана компютератонро мемонед, онлайн дарс мегиред, фақат хоҳиш дар кору ҳаракат дар кор. мана шумо гуфтагитон ба ман тамоман ҳамроҳ мешудам ки чанд аср пеш гузаштагому фахр карда метавонему, лекин ҳозир фахр карда наметавонем. барои ин чиз медонед ба фикри ман аво хостан дар кор ки ман фахр мекардагӣ гузаштагонам ҳаст. агар шумо худатон ман тоҷик не ё ман ба фарқаш не гӯед, ки кади фахр мекунед? имсоно кади фахр карда метавонед ме аз тоҷик будагитон рӯ гардонед? ҳаққатонам нест, ин наметавонедам. барои ин аво одам гузаштагиша, инсон ҳар инсон гузаштагиша донистагиша, ана ҳамон вақт сони фахр пайдо мешавад. таърихатонро донед, замонатонро донед, ана сони мефаҳмед ки чизҳои фахр мекардагӣ будааст. шумо аз дигар миллату аз дигар халқҳо кам не. бале, аммо ҳозира замон ба кадом як ихтироъҳо, ягон кашфиётҳо, дигарҳо аз тарафи халқи мо шуистааст ки охиранги кани моона Нобел премияша лауреатош, кани моона медисини мо, кани моона ихтирои компютер, сотиви телефон,
мошин, самолет, ракета. Mana барои ҳамин гап рафтааст. ҳа, албатта ман ҳозир шумо гуфтагем ки барои ҳамин чизои шумо гуфтагӣ ба кӯшишу ҳаракат кардан даво аввал гузаштаи бузург дошта, аз гузаштаи бузург фахр карда тонистам кард. Анасони мегӯяд ки ман аз гузаштагонам чиқам, чун ман ҳамон дараҷаба расида наметавонам. Манам ҳамон пештара аз гузаштагонам фахр карда мехоҳам ки баъди ман ҳам аз мана аз даври ман зиндагӣ кардагӣ фарзанду невараву евараҳо фахр кунанд. Ҳамин хел ҳар як одам ғурур доштагист. Агар ҳамон бошад мешуд. Ман ҳозир шумо албатта медонам ҳар соҳаба аз Осиёи Миёна, аз миллати моно ҳастанд одамҳои ин албатта чи мукофоти Нобел гирифтан шарт не, ин дараҷаи баландтарин мо мисол кусем да. ҳа, лекин мутахассисони соҳаи худашон ба хеле бақувват ва ҷаҳон ҳатто шинохташудаҳо ҳастанд. Фақат мо инро намедонем. Ваён худашона масалан одамони мақсади мо акун инҷа муҳоҷиршо омдагӣ инҷа бачаҳо ояндаша фикр карда албатта ватана мекунем ки аслан инҷа фарзандоха омда нав гуфтем ки марди якума гузаштан ино коргар пулам ҷамъ кардан як раттабандия таблица дидан ки беҳтарин миллат кадом инҷа Америка ва маошашу сарфи донишаш якум тайванцо, дуюм японҳо, сеюм ёки чорум Эроне ки ҳамон моба наздик аст. Чӣ хел ино хондагӣ барои фарзандо чӣ хел шумо сармоягузорӣ мекунанд, ҳамин кадом донишгоҳҳо набинед ино кор мекунанд то НАСА ё чанд проводашо ҳастанд. Мо аз ҳамон ибрат кидаги дар кор ки хонанд ё $150-200 $100 як солба ҳамин хел вайшон будааст маош мегирдагишон ба барои ҳамин ҷавонҳои мо инҷа хондагоҳ ҳастанд. Бачаҳои корхоҳи на кайсе кам. Мақсади мо 100% навошадам, як 50-60% бачаҳои мо донишгоҳа хонда соҳиби касбу кор шудагаш дар кор ва ояндаи мо барои ҳамин ман дута ҷумла гӯед чӣ хел хондагаш дар кор бачаҳо ба нигоҳ карда ҷӯраи вайо ба аз ҳама мирад бачаҳо ки падару мадаро чӣ хелин шароит карда иянд ки фарзандашон илму фаҳму маориф ба нигоҳ карда раванд. Ман ин гапатонро як маслиҳат гуфта наметавонам, чунки барои ман падару мадарам ҳеҷ шароит кардагӣ не. Як гуфтагишон масалан хонд вай шароита худатон мебинед. Давраи бачагии мо 60-ум солҳо шаҳри кӯҳнаи Самарқанд водопровод кӯчаба модаратон ба як чиз дарбор мешид, ҷомашӯӣ мекунанд, об биёр писарам мегӯяд нимрӯз об мекашонед барои ҷомашӯӣ ё дигар ҳамчунин кор. Акун ҳавлӣ ба ки зиндагӣ кардед шаҳри кӯҳнаба бе ҳеҷ аз ҳавоз мекашондем, аз ҳавоз оби нӯшокӣ шароит набуд, лекин барои илму фан шавқ мехостем як чиза фаҳмем, як чизи нафаҳмем. Гапатон дуруст. Мана ҳозир шумо гуфтед мукофоти Нобел ва ҳоказо ин хай манам даври мактаб бачагиамро орзу мекардам ки калон шавам олими вайшаваму бутун ҷаҳонро шинохта шаваму мукофоти Нобел гирам. Ин хандаовар аст албатта. Лекин барои мактаббача ҳамчун орзу эҳтимол набошад дар кор. Ҳарчанд ки ман ин лавозимро ин дараҷаба нарасидам, лекин ман хеле хурсандман аз ду чиз. Якумаш ки мактаби тоҷикӣ хондам. Аз адабиёти бузурги тоҷик хабардорман. Барои ҳамон то ҳолия шеърҳои классикоя хонда одам ҳар хел настроенияш мешуд. Одам ба ёрдам ҳамчун ки ҷомӣ гуфтам фунуни чи ҳозир
соли одам туд мебер. Аниси кунҷи Аниси кунҷи танҳои китоб аст. фурӯғи Анавин ин гапи хеле дуруст барои ҳамон ин як ки ман фахр мекунам мактаби тоҷикӣ бихондам. Чунки агар хоҳед ман мактаб бихонда истода худатон медонам ман шумо ман ҳама мо тоҷики камаш ба се забон ба ҳарф мезанем. Забони модарӣ якон, забони русӣ мактабда мехондем анстудио. Ҳарчанд ки мактаби тоҷикӣ забони ӯзбекӣ намехондем, ҳамаи мо забони ӯзбекӣ гап мезанем. Фақат гап намезанем, ҳатто навистаам хондаам метонем. Босавод. Хай зарур шавад забони англисиам ёд мегиред, русиям ёд мегиред. Забон зарар барои касбатон даркор шавад, ёд мегиред бихонед, агар хоҳиш бошад, кӯшиш бошад. Барои ҳамон ман рай мекардам ки шароит ин қадар аҳамияташ нест, лекин бачаҳова ман падар модарам хон писарам ҳаётат кори вазбин намекунем. Воё як умри кори вазбин карда ки муқоиса накунем. Ин мақсад буд. Лекин шумо гӯсед мана ки ҳозир бисёри худоша трак вазайст, дигар кори пулинок вазайст. Ин тарафаш аст. Як муддат шумо бояд ки сабр кунеду сабру қаноат кунед. Мана ҳозир ҳақиқатан падар модарои омадагӣ мон синни мон баъди мон омадаго инҷа ба калон шудаги бачаҳо уже ҳақиқатан шароиташон ҳазор бор беҳтар аз шароити мон. шароит муҳиту шароит ҳаст барои хондагишон ҳаст. барои ҳамон агар кӯтоҳ карда гӯед ки ин хелен шароит дошта истода нахоне як гуноҳ бадим ҳисоб мекунам. аз ин зиёд бо чӣ даркор чӣ мехоҳед ки хӯрокатон бошад раву биё ҳатто худатон алоҳида як мошин кита раву биё кардагитон мумкин ҳамчунин автобусу гашта ё пиёда 5 сол университет ба раву биё намекунед. боз як ман чиза гуфтани радиошунавандагони муҳтарам, мо дар радио мавҷҳои AM 860 самарқандиён радио дар амрико дӯстони азиз шароит аз тарафи ман ҳисоб мекунам ки аз тарафи давлатам шудагист дар кор. ман ҳозир як дута сета шумои рақамҳоя мегӯям. дар шаҳри Самарқанд 2 театр ҳаст. дар Филаделфия 154 фарқашон. ҳар дуяшам пойтахти кишвари худаш будагӣ. ҳар дуяшам шароиташ яхел гӯямам мушуд. Амрико бо 247 сол шудагӣ, мо Самарқанда бутун оламро нишон медиҳем ки мо ба 3000 шудагӣ будем. 3000 дар нашба мо дута театр кишодагӣ амрикиёё дар шаҳри Филаделфия 155 шуд. хонаи китоб, библиотека. шаҳри Самарқанд ба мо медонистаги мо якта китоб ба номи Пушкин китобхона. дар шаҳри Филаделфия 54 та бепулаш. ғайр аз китобхонаҳои коллеҷу, литсею, мактабу, университету, институто. Мана гап ки ҷоба рафтагиш дар кор. Давлат шароит кардагӣ. Китоб мефурӯхтагӣ мағозаҳои Амрикои Филаделфия супермаркет барем. мо дар шаҳри Самарқанд якта майдикак ӯз китоб магазин. Бо будагист дута сета ҳозир шуда шудагист. баъзе кӯчаҳо шикофҳо ҳастанд китоб мондаги ваям бутун шаҳру коллеҷу литсею ҳама ҷоба китобҳоя бепул мондагӣ ки хостагита гирӯхону бо ҷояшба оварда монд. ҷояшба дигараша биёр. ҳар якта коллеҷ ба ҳар якта кӯчаба анамин чизҳоба эътибор диҳем агар мувофиқи мақсад мушуд. монам мана ҳамча омадем ҳаминоям ҳаёташа камтар омӯхта ҳамунҷоба татбиқ кунем агар барои чӣ ношад мана бинед аз Тоҷикистонам аз Ӯзбекистонам ҳар кишвари дуям худамоям миллион одамо боромада рафтагӣ барои аними шароито набудагиш гуфта ман ҳисоб мекунам. бале шароите ки барои хондан, барои забонаш, барои маориф, барои донишаш ҳамин ҷаба ҳама мебиёд. ҳамин ҷабе ки омадетон ҳамина омӯхта ҳамина ҳаёти худатон боям татбиқ кунедтон гуфтаги мақсад ба. албатта аҳрорака мон бисёре ки хурсанд шудем 1 дақиқа мон гуфта барои мон нишон дойсен. ҳамин рӯз суҳбатамон ман фикр мекунам ҳакимака
ароракем худашон гуфтанд мо ба соат гап занем ман вақт намерасад. бале бале این مسئله جدا چطور бобо واسه масъалаҳои чуқур, лекин ман ҳозир аз шумо суҳбататон як хулоса мекунем ки пенсия ба баромада, Америка ба омада, давлат ки ҳисоб китоба маҳкам карда, ҳамин ҷа ба донишгоҳ ба доктор шуда кор кардан кори ҳазил нест. кори ҳазил нест. барои ҳамон аз номи ҷамъе ки ҳамшаҳрамо барои шумо ташаккури зиёд. Саломат бошед, сарбаланд бошед. шогирдои мисли худашон бисёр радиои самарқандиён ба омадагитон ба ҳазор миннатдорӣ изҳор мекунем барои шумо. تشکر من شما رو مناداری اظهار کردگیم در کار برای تکلیفتان саломат бошедон. саломат бошедон радиошунавандагони муҳтарам бо сафари олоед дар радио мавҷҳои Америка, радиои самарқандиён.